Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз душанбе, 4 сентябр. Ман Зарангези Наврӯзшоҳ бо ҳамкоронам шуморо ба дидани нашри нави барномаи хабариву таҳлилии Ахбори Озодӣ даъват мекунем. Таваҷҷӯҳ кунед ба мавзӯъҳои ин нашри барнома. Омодагӣ ба мавсими нави даъват ба артиш. Комиссариатҳо аз қуръакашӣ истифода мекунанд. Мардум аз облава хавф доранд. Сокинони як бинои истиқоматӣ дар Душанбе шикоят доранд, ки ширкати сохтмонӣ ҳукми додгоҳро нодида гирифта, тахриби хонаҳои онҳоро идома медиҳад. Сарфи назар аз он ки мо то ҳол дар ин манзил иқомат мекунем, онҳо омада хонаи моро вайрон ва шиферҳои моро мекананд. Ва як рассоми эронӣ бо ташкили намоишгоҳе мехоҳад паёми занони ҳамватанашро ба ҷаҳониён бирасонад. Ин бузургтарин ва муҳимтарин ҷунбиши феминистии замони мост, аммо дар бораи он то ҳадди лозима ҳарф зада намешавад. Шурӯъ мекунем аз як хабар. Соҷида Саидмуродова, модари Дилшод Саидмуродов, яке аз гумонбарони қатли бонкдори тоҷик Шуҳрат Исматуллоев, боздошт шудааст. Манобеи наздик ба тафтишот гуфтанд, Соҷида Саидмуродоваи 64-соларо Раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфтаи Вазорати корҳои дохилӣ бо гумони авбошӣ дастгир кардааст. Назари ин зан ва наздиконаш ба иттиҳом маълум нест. Писари ӯ, Дилшод Саидмуродов, ба гуфтаи мақомот, баъди рабуда ва кушта шудани Шуҳрат Исматуллоев ба Русия фирор кардааст. Ин бори аввал нест, ки дар пайванд ба қазияи куштори бонкдор мақомот наздикони гумонбаронро боздошт мекунанд. Ба гуфтаи ҳамсӯҳбатони Озодӣ, моҳи август мақомот модари Акбар Аҳмадовро низ боздошт карданд ва баъди ин ӯ аз Русия омада худро супурд, аммо чанд рӯз баъд аз боздошт ба таври шубҳаомез фавтид. Ба иттилои Додситонии кулли Тоҷикистон, дар пайванд ба қатли Шуҳрат Исматуллоев нисбат ба 16 кас парванда боз шудааст. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, ҳафтаи гузашта фармони ҷалби ҷавонони аз 18 то 27 соларо ба артиш содир кард. Қарор аст, аз 1 октябр то охири ноябр ҷавонон ба артиш даъват шаванд. Аз баъзе гӯшаҳои кишвар хабар мерасад, ки аллакай омодагӣ ба даъват оғоз шудааст. Дар даъвати баҳорӣ сокинони зиёде шикоят доштанд, ки наздиконашон аз роҳҳои ғайримаъмулӣ ё бо зур ба хидмат бурда шудаанд. Мақомот ҳамеша рад карданд, вале чандин факт тасдиқ шудааст. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ мавзӯи паёмадҳои ҷалби иҷборӣ ба артишро пайгирӣ кардааст. Мумин, шумо дар бораи паёмадҳои як сарбозшикор ё облаваи ғайриоддие гузориш менависед. Ҷалб ғайриоддӣ буд ё натиҷааш? Салом, Зарангез ва бинандагони азиз. Натиҷа ғайриоддӣ буд ва нишон медиҳад, облавагарон ё онҳое ки ҷавононро барои артиш шикор мекунанд, бисёр вақт намедонанд, корашон чӣ паёмадҳои ҷиддие дорад. Ин натиҷаи ҷалб ба артиш на бо роҳҳои маъмулӣ ва қонунӣ аст. Дар намунае ки баррасӣ дорем, шикори як соҳибкори ҷавон сабаби бенони хӯрдан мондани чандин оила ва буҷаи давлат надаромадани андоз, фурӯ рехтани як низоми истеҳсолие шудааст, ки дар Тоҷикистон ба он бисёр эҳтиёҷ доранд. Раҳбари давлат доим аз эҷоди ҷойҳои корӣ мегӯяд. Ин ҷо бо гирифтани як нафар як корхона аз кор мондааст. Наздик ба 10 муштарии корхонаи истеҳсолии хишти сементӣ дар Душанбе мегӯянд, пас аз облаваи муассиси 25-солаи корхона онҳо маҳсулоти дархосткарда ва пули супурдаашонро пас гирифта наметавонанд. Масъулони ширкати Бахттаъминот дар Душанбе гуфтанд, моҳи апрели имсол соҳибкор Бахтиёр Замоновро бо зур ба артиш бурданд. Файзалӣ Асадов, сокини ноҳияи Ёвон, моҳи апрел ба ширкати Замонов 6800 сомонӣ супурд ва барояш ваъда доданд, ки дар як ҳафта маҳсулот омода мешавад. Бо гузашти 5 моҳ ӯ на маҳсулотро дастрас карда тавонист, на маблағро. Корхонаи Бахттаъминотро Бахтиёр Замонов аввали имсол таъсис дод ва тақрибан 50 нафарро ба кор ҷалб карда буд. Мақомот вуҷуди облава шудани раҳбари ин корхонаро рад карданд ва гуфтанд, ки касеро ба зур ба артиш намебаранд. Хидмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон ба ҷуз ҳолатҳои истисноӣ ҳатмӣ аст ва онҳое ки даъватро рад мекунанд, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. Вале сокинон мегӯянд, дар ҳар даъват ба артиш ноадолатӣ дида мешавад. Бале, то оғози даъват як моҳи дигар мондааст. Ҳоло омодагӣ дар кишвар барои ҷалби ҷавонон оғоз шудааст, Мумин? Бале, Зарангез, навору навиштаи корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ як далели оғози омодагиҳо ба даъват аст. Ба дасти мо аз як ҷамоати ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон навор расидааст, ки дида мешавад мақомот мехоҳанд тариқи қуръакашӣ ҷавононро ба артиш ҷалб кунанд. Дар ин навор комиссари ҳарбӣ ва раҳбарони ҷамоат ба сокинон мегӯянд, бояд аз миёни 80 ҷавони синни даъватии ҷамоат 10 нафарро ба артиш фиристанд. Ӯ гуфт, онҳо 80 коғазро дар дохили қутие мегузоранд ва ба дасти ҳар модаре ки коғази рақамдор мерасад, бояд писарашро ба артиш ҳозир кунад. Мақомот инро як роҳи одилонаи ҷалби ҷавонон ба артиш меноманд, вале коршиносон мегӯянд, сабаби набуди як барнома ё роҳи муосир ва замонавӣ барои пур кардани артиш аст. Дар даъвати гузашта ҳам аз роҳи қуръакашӣ истифода шуда буд. Инчунин сокинон шикоят карда буданд, ки мақомот барои фишор ба онҳо масҷидҳояшонро мебанданд. Коршиносон ба он ишора мекунанд, ки бо роҳи зур ба артиш бурдани ҷавонон натиҷаи хуб нахоҳад дод ва мақомот бояд артишро бо сарбозони касбӣ пур кунанд, на гурӯҳи ҷавононе ки иҷборан бурда шудаву аз ҳукумат норозианд. Ташаккур аз шумо, бинандаи арҷманд. Ҳамкорамон Мумин Аҳмадӣ дар бораи омодагиҳо ба мавсими нави даъват ба артиши Тоҷикистон маълумот дод. Шумо дар ин бора чӣ назар доред? Дар деҳа ва ё шаҳри шумо омодагиҳо барои даъват ба артиш дар чӣ ҳол аст? Мунтазири паёмҳои шумо мешавем. Сохтмони биноҳои нави истиқоматӣ дар Душанбе идома доранд ва баҳсу ҷанҷоли соҳибони манзилҳо бо ширкатҳои бинокор ҳам. Сокинони тақрибан 60 манзил дар як бинои истиқоматии Душанбе як сол боз бо ширкати сохтмонӣ баҳс доранд. Ин қазия то додгоҳ рафт, аммо ҳал нашуд. Соҳибони хонаҳо намехоҳанд бо он миқдор пуле ки ширкат пешниҳод мекунад, манзили худро холӣ кунанд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Нигораи Фазлиддин ва Искандари Фирӯз. Қарори суд ё додгоҳ натавонист баҳси сокинони ин хонаро бо ширкати бинокории Ориёно Сохтмон ҳал кунад. Сокинон мегӯянд, додгоҳ вайрон кардани ин биноро манъ кард, вале ширкат қарори судро нодида мегирад. 18 июли соли ҷорӣ суди ноҳияи Шоҳмансур қарор кард, ки ин бино ба ҳабс гирифта шавад, яъне дар ҳама ниҳодҳо анҷоми амале дар нисбати ин бино манъ шуд. 19 июл расман ин бино ба ҳабс гирифта шуд ва мушовири ҳуқуқии ширкати Ориён Сохтмон Раҳмоналӣ Гадоев забонхат навишт, ки бо ин қарори додгоҳӣ ошно шудааст. Намояндагони Ориёно Сохтмон ҳанӯз моҳи ноябри соли 2022 аз сокинон талаб карданд ба хонаи иҷора кӯчанд ё дар ивази ҳар метри мураббаъ 600 долларӣ гиранду ба худ манзили нав харанд. Сокинон мегӯянд, ҳар ду пешниҳод қобили қабул нестанд ва ширкат арзиши воқеии хонаҳоро ба назар нагирифтааст. Сарфи назар аз он ки мо то ҳол дар ин манзил иқомат мекунем, онҳо омада хонаи моро вайрон ва шиферҳои моро мекананд. На телефон, на мавҷпахшкунакҳоямон ва на интернет ҳоло кор намекунанд. Неъмат Сангонов, як масъули Ориёно Сохтмон, на танҳо даъвои сокинон, балки қарори судро низ зери суол бурд. Суд суд иҷозати мо чӣ қарорро мебурад? Суд судья қароршо барҳам дода, мега асосан намояндаи мо ягонта иштирок кардаги неста, ягон намоянда иштирок накарда, чӣ ҳабс мекунад? Вале дар додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки қарори суд қонунӣ ва иҷрои он барои ширкати Ориёно Сохтмон ҳатмист. Бояд зикр ва таъкид намуд, ки Ҳуқуқдонҳо дар шарҳи ин мавзӯъ мегӯянд, иҷрои қарорҳои додгоҳ талаби қонуни асосии Тоҷикистон аст ва зиддият ба он ҷинояти сангин дониста мешавад. Аммо чун дар Тоҷикистони муосир усули як бому ду ҳаво риоя мешавад ва воқеияти фарҳангу муносибати мо шудааст, баъзе ширкатҳои сохтмонӣ ва на танҳо бо сӯистифода аз робитаҳои худашон бо маркази тасмими қарорҳо ё Бо истифода аз муносибатҳои коррупсионӣ ва дигар шаклҳои ғайримашрӯи робита адолати судиро дар Тоҷикистон эътироф намекунанд. Иҷрои барномаи генплан ё бозсозии куллии шаҳри Душанбе ҳар чанд вақт баҳси сокинон ва бинокоронро ба миён меорад. Намунаи ин бино ва вазъи 60 оилаи сокини он нишон медиҳад, ки додгоҳ низ на ҳамеша ба ҳалли чунин баҳсҳо қодир аст. Ахбори Озодиро идома медиҳем. Дар шаҳраки Роквилли айолати Мериленд дар наздикии пойтахти Амрико намоишгоҳе баргузор шуд, ки ба занони муборизи Эрон бахшида шуда, рамзи эҳтиром ва арҷгузорӣ аз худдифоии онҳост. Дар ҳама талошҳои мубориза бо беадолатиҳои бонувони Эрон дар сафи пеш қарор доштаанд ва барои ин ормонҳо ҷон бохтаанд. Шаҳлои Гулхоҷа моро бо тасвирҳои ин намоишгоҳ ошно мекунад. Дастони рӯ ба боло дар намоишгоҳе дар наздикии Вашингтон ба маърази тамошо гузошта шуданд. Ҳарчанд ин дастон хомӯшанд, вале паёми устуворе доранд. Ҳар кадоми онҳо номи яке аз садҳо қурбонии Эронро дорад, ки барои ширкат дар тазоҳуроте дар пайи марги Маҳсо Аминӣ кушта шуданд. Маҳсо як зани 22-солаи курд буд, ки моҳи сентябри соли 2022 баъди дастгир шуданаш дар боздоштгоҳ ба ҳалокат расид. Пулиси ахлоқии Эрон ӯро ба риоя накардани ҳиҷоб айбдор карда буд. Марги ӯ, ки боиси эътирозҳои оммавӣ дар саросари кишвар шуд, ба рассом Киёно Ҳунарманд илҳом бахшид. Мушоҳида кардани зӯроварӣ нисбати ин қадар одам даҳшатбор буд. Аз ҷумла мардону занон ва кӯдакон кушта шудаву ҳазорҳо нафар ба ҳабс гирифта шуданд. Кори ҳунарманд ба тазоҳуркунандагон эҳтиром мегузорад, чун эътирозҳои зан, зиндагӣ, озодӣ ба як ҳаракати пурқудрат дар саросари Эрон ва дигар гӯшаҳои ҷаҳон табдил ёфт. Бароям суҳбат кардан дар ин бора зарур буд, зеро ин бузургтарин ва муҳимтарин ҷунбиши феминистии замони мост, аммо дар бораи он то ҳадди лозима ҳарф зада намешавад. Калимаҳои зан, зиндагӣ, озодӣ ҳамчунин ба таври рамзӣ дар тирезаҳо дар шакли такрорӣ навиштаву торҳои мӯйҳо дар девори намоишгоҳ овехта шудаанд. Дар оғози тазоҳурот занони зиёде ба кӯчаҳо баромаданд. Онҳо ҳам аз куштори Маҳсо ва ҳам аз шеваи бархурди ҳукумат бо эътирозҳо хеле хашмгин буданд. Аз ин рӯ онҳо бо нишони эътироз мӯйҳояшонро буриданд. Дар пайи бисёре аз занон дар саросари ҷаҳон барои нишон додани ҳамраҳӣ бо занони эронӣ ба буридани мӯи худ оғоз карданд. Аз ин рӯ ман ба мӯйҳо ишора кардам. Чизе ки ба ман сахт таъсир кард, дидани мӯй дар деворҳо буд, зеро мӯйҳо дар муборизаи бонувони эронӣ барои озодӣ нақши калидӣ доштанд. Ҳамчунин дастони хунолуд баёнгари хушунат дар нисбати занонест, ки дар Эрон ҳақталабӣ мекунанд. Ман фикр мекунам, ҳоло беш аз пеш мо бояд дар ҳама ҷо аз ҳуқуқи занон ҳимоят кунем. Мушоҳидаи он ки занон дар Эрон ҳамарӯза амалҳои оддии беитоатӣ ба мисли напӯшидани ҳиҷобро анҷом медиҳанд, илҳомбахш аст. Онҳо хеле ҷасуранд ва ман инро меписандам. Киёно Ҳунарманд мегӯяд, ӯ ба илова кардани дастҳо барои ҳар қурбонии эътирозҳо, ки маргашон тасдиқ шудааст, идома хоҳад дод. Рӯзи душанбе вазири мудофиаи Украина Алексей Резников аризаи истеъфо аз мақомашро пешниҳод карда, роҳро барои таъини Рустем Умеров ба ин вазифа боз кард. 3 сентябр президенти Украина Владимир Зеленский гуфт, қарори тағйири вазири мудофиа бо ҳадафи танзими равобити нав дар байни низомиён ва ҷомеаи кишвар баъди 550 рӯзи ҷанг бо Русия қабул шудааст. Рустем Умерови 41-сола аз тоторҳои Қрим буда, муовини раҳбари ҳизби Холс мебошад. Ӯ соли гузашта ба мансаби раиси хазинаи амволи давлатии Украина таъин шуда буд. Ахбори Озодиро инҷо ба поён мебарем. Сипос аз шумо, бинандаи азиз, ки то ин лаҳза бо мо будед. Хабару гузоришҳои дигарро дар вебсайт ва саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Твиттеру Телеграм тамошо кунед. То барномаи дигар, Худо нигаҳдор.